Ина. Ассалому алайкум, доктор созӣ? Куҷо рафтед ай рӯзи бозор? Ва алайкум вассалом. Майда майда инами як ака касалай. Аҳа. Як гуфта 10 рӯз мешава, тавбаш кардем. Ана ака соз шидага. Ӯ ака дар куҷое дар рӯзи бозор ту мерай? Рафтем як квартира снимать кардем. Ҷо надора ӯ ки мерай пеш? Ман да документ надоштай. Аҳа. Дар рӯзи ки ман документ надорам сусу, рафтем дура як квартира суд снимать кардем. Муддати 10 рӯз мешава. Тавбаш дорем, унҷа аллакай 100% дага иншоалло. Аҳа. Он пеш ҳавай рафта зенам биё брем, видео кадам брем нишон. Нишон бит. Ӯ чӣ касаш дага ӯ? Ака. Документош меброя коронавирус. Хо? Коронавирус меброя. Документош, да? ПЦР положитель меброя, унҷа да нишон мета. ПЦР хай коронавирус балса да қабулш намекунанд ростия. И безеб хеле бачанаки. Да баленса қабулш накарданд? Не, қабулш накарданд вообще. Баъд ба мо муроҷиат кард, бача саҳиб ба мо муроҷиат кард, гуфт ака доктор ҳам хеле ман гуфтам хай рафтем аввал да Балашиха дидемша. Гуфтам хай иншолло тавбат кард метавонад камтар сумуд мерава. Бачашам бачаки бачаки соз дору борушо харид ҳамаша тавбат кардем. Иншолло ки ҳозир мерем деда худша гардани мебинед чӣ хел сиҳат саломат шудагай. Машалло, машалло. Тасдаги биё мара ҷавоб ди доктор бурам. Ҳозир мебинем. Не, нагуфтол то агар саломатӣ соза мегзари пеши худа доктор. Хайна марҳамат бигзар. Доктор одами беҳтарин инсони и хайда ҳами халқи муҳоҷират дар хизмат каса халқи муъмини мусулмон да Аллоҳ баракат бита. Худованд дар касм корд баракат. Хай бародарҷон ҳами шерои нар шерои нар аки бисёр ҳами иншолло Алло баракат чун та дастгирӣ кан ягон ҷоа ки ҳами ҷо по дорӣ доктор ҷо надорӣ? Ҷо надорем, як видео карда гирдем. Иншолло Раҳмон як дастгирӣ кан шерои нар ҳами бисёр ох як дастгирӣ кан як точкат бикушоянд. Бо просмотр зур гирифт, 5000 просмотр гирифт яки. Ба амри Худо. Сообщение хуб найсанем яки сообщение чӣ бигӯм? Охи сообщение насан сообщение хоира чикор мекунад дастгирӣ кардан дар курай? Ки ҳам бародар иншолло. Медонӣ мардум мо чӣ хеле наоборот мефаҳмам. Агар конкурс ман мегуфтам медоштам. Э бачаҳози пеш ҳами як урус паданад бра як друман як қабул кардан 3000-ш мепара. Барои як приём приёми ҳами урусода шуам калазардоб шун ҳами 2.5 3000 мепара мегира. Айда худ хубтар беҳтар неси бародарҷон ки мисол ҳозир мерем мебинем. Ай иншоалло хуб мешава. Як дастгирӣ кунам бо мебини кору бор шид. О иншоалло иншоалло. Ай шерио нара не ҳастам бои бача бо ҳар як шери нара ки ӯ дастгирӣ мекунад ба амри Худо. Бародари муъмини мусулмон ягон одами пулдор мумкин иншоалло финансировать мекунад, мо ҳамин ҷиҳат мебурем. Иншоалло иншоалло мекунад, чӣ намекунад? Мо барои яду бор биромадем дар аму шапка бро гирим мекам хеле чӣ хеле? Не охи соза. Ба шапкани мардаки мардаки базеви бе шапкани. Соза. Вақте ки мо дар як ду эфир гуфтем ки бачаҳоро дастгирӣ мекунем, ҳа дар ҳақиқат ҳамин телефон ки девона шида ҳамин занг занг. Хоб хоб хоб. Бисёр касалш бисёр. Э бисёр азоб кашид. Як бародарҷон дастгирии хеле бисёр аст. Ман нигоҳ мекунам ҳамин сайт намедорам интернетда бисёр раҳматбоид мекунам. Значит халқ ҳам халқ дан халқ тоҷик да хизмат карда бародарҷон. Бале бале бале. Иншоалло. Аке ба ҳамун бародаро ки мақсад пул доранд, мол доранд, биёянд хайр саховат кунанд, дастгирӣ кунанд. Бале. Ёрдам мекунем мардум, абу пушон метавонем. Ина бибин ки доктор ба чӣ дараҷа розия ки мақсад бо ҳамин хизмат камон дар хизмат дар хизмат чун чихтем. И дар ин рӯзи бозор мегӯм би доктор куҷо мерафта бошад хеле ҳама одиқ ҳама дар ин праздник ин мардак касалиро дидани мерав ки бирем касалиро бинем. Мақсад ҳамон одам дар чӣ дар чӣ положение. Хай савоб мегирӣ хуб дар ин рӯзи бозор. И ҳама хов ҳама одиқ мера касали тавбат кунӣ. Хай Алло баракат та хубай. Хай доктор, Худованд нигаҳбонат боша. Бародарҷон, бо мебинем иншоалло. Барори кор, ҳамин халқ дар хизмат мекунӣ, Алло баракат бита, дар касби корут баракат. Иншоалло бо шерои нарая дастгирӣ мекунам ба амри Худо. Майли, гап нест, хоб.